дар донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон конференсияи байналмилалии илмию амалӣ дар мавзӯи роҳҳои баланд бардоштани дараҷаи асодкунии забонҳои хориҷӣ ва роҳҳои беҳтар намудани сифати ин дарсҳо аз ҷониби омӯзгорон баргузор гардид. дар кори ҳамоиш намояндагони вазорату идораҳои дахлдор, муассисаҳои таҳсилоти олии кишвар, олимону муҳаққиқон, намояндагони ташкилотҳои байналмилалӣ, пажӯҳишгоҳҳои илмӣ тадқиқотӣ ва ширкатҳои соҳибкорӣ ширкат намуда, доир ба масъалаҳои муҳими соҳаи забоншиносӣ ва омӯзиши забонҳои хориҷӣ баромад намуданд. саҳми ҳукумат ва давлати тоҷикистон бо сарварии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар такмил ва таълими омӯзиши забонҳои русӣ ва англисӣ ва нақши Истиқлол дар такмил ва таълими омӯзиши забонҳои русӣ ва англисӣ аз ҷумлаи мавзӯъҳои баррасишуда дар кори ин ҳамоиш буд. ба даст овардани соҳибистиқлолии кишвар худ омили аввалини омӯзиши забонҳои хориҷӣ ба шумор меравад. барои омӯзиши забонҳои хориҷӣ солҳои охир дар Тоҷикистон диққати махсус дода шуда истодааст. имрӯз аз мактабу кӯдикистонҳо сар карда то мутахассисону директорону институту корхонаҳои саноатӣ забони хориҷӣ омӯхта истоданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳар як баромаду мулоқот ба аҳли маориф ба масъалаи омӯзиши забонҳои хориҷӣ таваҷҷӯҳи меҳвариро зоҳир намуда, таъкид бар он менамоянд ки ба ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамгом бошем, зеро замони муосир онро тақозо менамояд. пешвои миллат ҷавононро муваззаф намуданд ки забондон ва ҳамқадами замона бошанд. таъкид бар он медоранд ки забон оинаест ки дар он симои пурҷиллои миллат равшан инъикос мешавад ва мо бояд ба қадри ин нишони ҳастии миллатамон расем ва дар баробари ин ба омӯзиши забонҳои русиву англисӣ ҳамчун забонҳои муоширати байналмилалӣ эътибори ҷиддӣ диҳем. дар идомаи кори ҳамоиши илмию амалии роҳҳои баланд бардоштани дараҷаи асодкунии забонҳои хориҷӣ ва роҳҳои беҳтар намудани сифати ин дарсҳо аз ҷониби омӯзгорон, мавзӯъҳои дигари муҳим аз қабили таълими босифати забони давлатӣ, асоси самаранокии омӯзиши забонҳои русӣ ва англисӣ, роҳ ва усулҳои инноватсионии баланд бардоштани сифати дониши донишҷӯён аз забонҳои русӣ ва англисӣ, ташаккули насли ҷавон бо салоҳиятҳои забонии ҷаҳонӣ, таҳкими нақши омӯзиши забони хориҷӣ тавассути илм, маориф ва фарҳанг ҳам мавриди баррасии ширкатдорон қарор гирифт. имрӯз донистани забонҳои хориҷӣ аҳамияти хеле зиёд дорад. омӯзиши забонҳои хориҷӣ, аниқтараш донистани забонҳои хориҷӣ, бо он гуфтугӯ кардан дар замоне ки мо тараққиёти босуръати техникаву технология, маводҳои илмӣ, маводшиносӣ ва умуман пешравиҳои бузург дар илм ва техника дида мешавад, аҳамияти аввалин ҷараҷа дорад. барои бархурдор будан аз дастовардҳои нави олимони мамлакатҳои тараққикарда, ҷавобгӯ будани тадқиқотҳои мо бо талаботи замон, хабардор будан аз дастовардҳои нави техникаву технологияи муосир, тадқиқотҳои хориҷонро омӯхта, дастовардҳои илмии дигар мамлакатҳоро барои пешрафти корҳои худ истифода барем. истифодаи таҷрибаи байналмилалӣ дар омӯзиши забонҳои русӣ ва англисӣ, такмили заминаи мавҷудаи таълимию методӣ оид ба омӯзиши забонҳои русӣ ва англисӣ, роҳҳои ҷорӣ намудани технологияи инноватсионӣ дар такмили мазмуни омӯзиши забонҳои русӣ ва англисӣ, истифодаи воситаҳои муосири таълимӣ дар дарсҳои забонҳои русӣ ва англисӣ, шаклҳои гуногуни таълими фосилавӣ дар такмили ихтисоси омӯзгорони забонҳои русӣ ва англисӣ, нақш ва мавқеи воситаҳои ахбори умма дар омӯзиши забонҳои русӣ ва англисӣ ҳам зимни пешниҳоди маърузаҳо муҳокима карда шуд. гуфта мешавад ки ташкили чунин чорабиниҳо барои омӯзиши бештари забонҳои хориҷӣ мусоидати фаъол менамоянд.